салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо Насим Теҷе. Мардуми сарбаланди Тоҷикистон, касоне ки дӯстони азиз хонахар бошед, ина марҳамат як хонаи беҳтарин бо нархи арзон бари шумо пешкаш мекунем. дӯстони азиз, хонаи имрӯзаамон дар беҳтарин ҳолат мебошад ки бо нархи арзон мебошад ва касоне ки хонаҳои фурӯшӣ доштагӣ бошед, ранги ҳамаи акаамон яъне ки наворшон кунед дар ватсаби мо 911 32 43 44 сураташа қатъи маълумотошро ки видеош карда роӣ кунед реклама карда фурӯхта медиҳем. Ана ки дӯстон лайкҳоро бизанед, дар канал подписатсия кунед, мо боша наворо сар мекунем. дӯстони азиз, якта хонаи фурӯшӣ ҳастай дар ноҳияи Восея гуфтагиай кӯчаи Лоҳутӣ, яъне ки пеши военкомат. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд. оби свет постоянӣ ҳастай, 4 сотиқ ҳастай, яъне ки дар 4 сотиқ замин ҷойгир шудааст ва 5 дар хона ҳастай. баҳодири азиз, 5 дар хонаи калон ки гирду атрофи хона маҳкам, ҷойш беҳтаринай, дарвоза часпондагӣ ҳастай, оби свет мушкилӣ нест. дӯстони азиз, чолёби ангур дорад. хулоса баҳодири азиз, ин хеле хонаҳо дар канали Насим Теҷе кам мебирояд, барои хотире ки хонара дастрошни бародармон пулшон даркорай. барои ҳамин хотир гуфтагие ки баъдро ҳамин реклама кун срошни бадай боз иншоалло ки арзон мекунад. дӯстони азиз, хулас навора бо диққат тамошо кунед. хонаи беҳтаринай, аз даст надиҳеша, оби свет мушкилӣ нест, ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд ва дар наздикии хона гуфтагие дӯстони азиз, мактаб, магазин, балниса, садик, яъне ки ҳамаи чиз дорад. ба ҳама шароитош фурӯхта мешавад, гирду атрофаш маҳкам гуфтагиай. хулос дӯстони азиз, хонара бо диққат тамошо кунед. ҳамин акаамон маълумоти пурраву аниқтар гуфтагӣ ҳастай дар ҳамин, яъне ки ҳамин видео. касоне ки маъқул донишида бошад, рафта харидориш кунед, барои хотире ки хонаи беҳтарин. кадме ки ғарибое ки моро тамошо мекунанд, дӯстони азиз, пула ҷамъ кардагӣ, ина марҳамат бо дӯстони азиз, хонаи беҳтарин бо нархи арзон. хоб дӯстони азиз, хулас гуфтагие ки дар наздики дута мактабай, якто мактаби рақами 1ай, дуюмгиш мактаби рақами 53 мебошад. хулас дӯстони азиз, хонара тамошо кунед, иншоалло ки беҳтарин хона ҳастай. аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. ина марҳамат. рақамҳои ватсаби соҳибхона мондагиай, ҳам ватсап, ҳам дастӣ 24 соат кор мекунад. рақамҳо барои тамос 553 03 03 00. ина марҳамат баҳодири азиз, боз нагӯед ки акаи Насим Теҷе хонаҳои арзон ба навор намегиред. хулас дӯстони азиз, гуфтагие дар наздикиш боз бигӯем мактаб, магазин ҳастай. нархша дар ҷои қизиқиш омадагием. нархи хонара 400 000 сомониш мегӯяд, яъне ки 5 дар хонаи калон калидор дорад, падвал дорад, ошхона, аловхона, ҳоҷатхона, кухни, баня, хулоса ба тамоми шарту шароитош фурӯхта мешавад. рақамҳои ватсапш мондагиай дӯстони азиз, 400 000 сомониш мегӯяд. иншоалло ки арзони хуб мекунад гуфтагиай, яъне ки 5 дар хонаи калон дар 4 сотиқ замин ҷойгир шудааст. ина медонем баъд даруни хонаҳоро бо диққат тамошо кунед. ремонтҳои хуб, падвал дорад, яъне ки хонаҳо падвал доранд. дӯстони азиз, хеле чӣ хел мегӯям, хонаҳои мисол тиашка нестанд, хонаҳои падвал доранд. метавонад хонара бо диққат тамошо кунед. акаамон 8 дақиқа камера кардагиай, иншоалло ки маъқултар мешавад. рақамҳои соҳибхона боз як бор дигар дӯстон такрор мекунам, 553 03 03 00 қади метавонед муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. дӯстони азиз, маълумоти пурраро додагиай, метавонед гӯш кунед бо диққат, баъд ҳатман занг бизанед. зинда бошед, худованд нигаҳбонтон бошад. наи хонаша якта иҷа наи хонада мақсади дарда дарам бадра найда хонаҳай бо иҷа ина як калидори дига майдаг мешава. наи хонаш бо наи хонаш наи хонаш наи хонаш ӯ хонае ки гуфтам, ӯ хона дарам бадра най
мақсад дарон хона уҷа будам штаге ду пара кат ҳамаи чӣ мақсад ҳаст наи мақсад дегдонхонаша и чакдоншон пас чиз дошт чакдон дошт чакдонша рости гап кандем барои чакдон фарсуда шидагӣ буд хай наиш кухнева наи даранаш баниява исмаш бания в общем ҳамаи чӣ ҳамаи шарту шароиту ҳама ҳаст фақат хонахар дар корай мақсад барои зиндагӣ кунӣ 100% хона иншоалло ҳечи бо нами хонаи каҳнаш ҳечи агар хизмат накунад ба камаш 20 сол хизмат мекунад 5 дар хона ҳай 5 дар хонаи ӯ хонаи меҳмонхонаш адел най 4 хонаи дига дар иҷай калидор ду тараф кати 8 метра 8 метрам зиёд ба фикрам хеле намехед так подвал ина бо хато накунам инозия иҷа дари подвал ҳама иҷа дора ина ҳама иҷа дора подвал дромадан ина ҳама иҷа дора подвал ина ҳам ай уҷа ина уҷа шудам мақсад подвал ами так полни подвал карги ҳуҷҷатхонашай иш ҷои мақсад навест бай эзимта мебони як чита мебони мақсад тагам подвалай инҷа бо як анҷомхонаи дигарам ҳаст кондисионер хондум стенка ду хона мақсад гарнитур стенка ду кондисионер 3 телевизор ҳамин чизо ҳама ҳаста ина кат чойлӯ